салом дӯстони азиз, имрӯз авакай 28 сентябр. Ин сари кӯчаи мо даиҷа таксиҳо местанд. 1:30 мо мерем то раҳи Калон. Баъд аҷа дигар маршрутка, автобус, ҳамаи чи. Мо қади манижа ирӯз куҷои даъватием намедонам. Манижа қади бояд бирем. Ма биромадам, оз мерем. дӯстони азиз, имрӯз ба шумо канали Зайнаб лайфа тавсия метиҳам нигоҳ кунед. Дар иҷа куртои фурӯшиян, ҳамин либосои сатр, ҳама чизи зимистона, мардона. Каналша бурбудроем бинехтон. Ҳар моло ҳастай дӯстони ман. Анаи куртоҳо бошад, нархошон ҳар хелан. 1200 рубл, 1300 рубл, 1500 рубл. Дӯстони азиз, кадомида ки дар кора метавонем ки дар васати мон нависем. Дӯстони ман, ҳозир мо ба шумо бо сатр нишон медиҳам. Анаи сатрҳои нархошон 700 рублан. Расветкошон ҳар номуди расветкҳо дорад. Дӯстони азиз, бо куртоҳои кастумошон барои маълумоти бисёртар дар ҳамин комментариҳо ссилкаи ҳамин каналам мемонам. Будрои подписатсия кунед ва хутон бинед. Ай пеши мактаби душвортарбиҳо гузаштаистам. Ман хад дод задистам муаллимае ба фикрам. Ба тамоми санъатш дод задистам ба сари кӯдако. Тарафи вай рафтаистам оперка. Тарафи оперкада добри таксист гуфта биё чи обед. Ман то обеда корои фаромарз қади гаштам. Фаромарз бояд экзамени чи бисупора немиси да якта чи ташкилот ҳамура давдав када. Хулоса соат 11:30 шуд. Ман расидам да 11:30 да корома тамом кардам. Ман расидам тарафи нами оперкада. озир добри таксиста мебинам. Ба бояд соати 1 манҷа куҷои равем дер мешава, вале манҷа қади ма разбор мекуна. хулоса нам хеле баъд чи гуфтаним раҳмат барои комментариётум. беҳад суханони нағз нависте охирон видеода. ман медонистам ки шумо да адабӣ маҳқул намешава. мисол ҳамин тарзи гап задан шумо да сода ва фаҳмотарай. барои ҳамин давом метиҳем влоги имрӯзара. омадем бистро омадем. ман гирифтам мурғ қати пюре, наи салат. равнали хӯрок дӯст медошташ борщ. компот набуда гирифтем, кока-кола. тез мехӯрем, мерем ки манҷаш дадора. баъди обед биромадем тарафи саховат. ман мегӯям ки такси мара дар инҷа фурӯр. ман 5 сомада мешитам мерам худам. ҳамин куҷои 5 сом нашини корвон мебаратада. ман бояд пеш маниш бирам ку такси не ма мебарам. шочка гирон када маҷбурӣ. намедонам, ман 20 сом дорам ва ами зиёд наметавонам чанд сом мешава. ва хаяк такси буд дестай маҷбурӣ. ай ҳамин рӯз 28 то 30 нависям ки резко ҳаво хунук мешава. оста вале он клиенти чужоям хеле мекард. чанд кахурат мекард. резко замуснама барои чужоиш дебра акунидум. ана тарафи пайкари вайдем баракат. умедулара лайфай кадян открытие салон. неки умедула саати 1 саати 4 миран. бридагияну бумақаши амра тиказиючи. мали ҳама фақат мегӯям манҷаха як гуфтан 1:30 ра. не 1 3 меравад. манҷа открытие салони кадом дугонаш рафтистай да 65 сум шоколад харид, да 18 сум пакет. ва ина така мераванд.
тамошобинои нами манижа қатъи неми аҳволай адреса намедона куҷо рафтеста ина адреса намедона ича намедона такси омад амҷа фуродад кофта истадак ҷа соат уже 3 шидак ира соати 1 файрод кадакин ира соати 1 файрод кадакин соат 3 шид мехрем шоколада хай чӣ мекунем мечашем ту чӣ мекунӣ асмер шоколад инам қакор мекунем ориентирш ҳамҷа будай хулоса медонед чӣ занг задем гуфт ки оз як кас меояд мебаратон мо дар остановка истодем остановка меояд мебаратон гуфт у як кас омад оно бача ҳаму як касай тамошобино ӯ омад он духтар гул дошт ӯро гирифт бурд мо мондем мо гуфтем ки и бача бояд мора мебурд аниқ и бача перепутад кадага ози мо таваккалӣ айдуми ҳавай рафтаистем асосан мо намедонем вай куҷо рафтаистем не ки айрӯи не ки айрӯи вай мо фикри мо анин бача ба сари мо омадак буд ира гирифт бурд а пишти ҳами рафтан дар кор уже мо қатъи манижа камкам вай нави ки фолбиниам дорем ҳами се духтар ҳамуҷа буромадагиам филармония манижа рақосагӣ манижа дамоқара ин се духтар точна ҳамҷа буромадагиам барои ки уже маълума ки хеле нарядные красивые аромати духёшон фаронса мебаратона чи хайҷад душанбе хой зан ё намумкин мусурпровод нанура ё ҷои мусур айдуми ҳамин бача рафтан дар кор манижа анами бача точно ба сари мо омаду неки дид ки мо уста короче активность нишон надодем вроде манижа праздничный буд подарката нишонта подарочек дошт таки манижаро чӣ заметид накарда хай майли ма киртаи зор туда сюда манижра вообще тамом хулоса инамҷа буда амҷа рӯ парои мусурка ҷа куҷае намедонам кадом кӯчаи навай рӯ парои мусурка синошаз на ин бача бояд мора меовард аки тамом ҷазо мегирад барои ки манҷа чи омадак чӣ меганшад беохали бесопровождающий омадак короче медроем бебинем ки охирон бор мо мавзунаи ҷовид рафта будем и фактяко бинем ин намешноса ира файрод кадаги не может манам намешносам ту ба файрод нигоҳ кунем манам ҷа омадем
тамошобино омадем ай открытие сурат гирифт манижа хай фанат фолловерош хатишқа сурат гирифтан ва манижа май рӯз да инстаграм чӣ карда будам да мада задание те гуфтум одамо задание додан якум задание худи манижа додаем мара суши хӯри бад мафтун давай ха овардумша суши хӯри как всегда заряд нест ки ва сторис кунум партом ولی هر کس توریست میکنیم میپرتم زریعه ندارم از میخریم و میریم رامنالیش داد میکنیم من اینجا چی ناز میده کدوم میگه که چوبای خیلی ویدیو میکنه خوردنی از یه خوردنی در گذاشتگی فربهشتنی نشیدیسته برای وینه که من اینجا اینو خیلی اوقاتو در گذاشتگی چه نومش من اینجا که خیلی مقلت هم خیلی چیزا او چه نفه شد؟ چه رنگ او اگو؟ واه بول نمیدوزی؟ چه عجیب اون ساوس چیه؟ منیش سرخ چیه؟ یه 3.5 سال پیش من سوشی زکاز کردم یا 4 سال پیش خطی انوش 1 تن یا منیجه خطی بودیم اوانقا فاچ بود даже бурдем ку нахурдем манижа хонашон бурд видеорои дора пишак даже нахурда будакчим бу манижа нахзда узями кухняра мара задания дода буд ина тамошобино ина бинем ман чи заказ кардам ман ранги манижа нестам чимчи такой финтифлюшкоа заказ кунам وقتی که من خوردم من چیزی حلال میخورم من استیک زکاز کردم такой огромный стейк قطعی خیلی سالاتیکوش و یا آدم علاقه لب لسیده شیشته برای که تمام شی چیزایی برجه тамошобино тамом аку насиб меброем тамошобино одаме ки эконом мекунам моем ҳам хурдем гаштем таксиё дара рафтем охир замоне на машинкаи дустума шистем дари машинка шикаст тақдир омада ҳама қафо даштем боичка набинам гуфта ҳама қафо омадем ва ҷӯшида бурем гуфтем манижа ярки либос пуштега барои мания барои манижа ҳама хайфур омадем ман варжиштем хай рафтем аку мефуроем моам дар шикаст тамошобино монтем дар дурии маршрутка агар эконом накардам чӣ кати мерафтем такси қати мерафтем хали 1 соати ниждат намекардем ина экономчко ай маршрутка фуромадем дар шикаст маршруткаи такси панцмада ай аввал нашитем набошитем серавно 4 сум сухтем 4 сум сухтем тамошобино 4 сум это не шутки бо қариб хосият бигирам ман мегирам мебинам 4 сум мегӯям ки ай бай инҷо омадам ина вади маршрутка бо бади чанд транспорт дига добри таксист омад мора гирифт хайрат ин дафъа шо чи гирон неста инак хона дар расидестем влоги имрӯза ба фикрам ки дамҷа тамом мешавад имрӯзам қадар саргузашт доштем вақати манижа хона омадем инам акай авқоту ого мешаем ҳамин хона дур омадем ки одамо гуфтанд ки дар хона продукт қариб тамом шуда ва бир омаде ина бо обратно тарафи ашан мерем харид кунӣ ба фикрам влог аниқ тамом меша баъди ашан расидем ашанда бояд моичода авқот харем ина бинӣ қакен мехарем аввал моичода авқот да омада бо набистем дар ҷая соати дига якум этажда шараф ё шарафа да бочи хоб бурда притёска аст якум этажда магазини вая ҳайвонот каша бояд бигирам ози ма кашои ма вай дафъа инамуд кашои хензаям ино гирифтем иноро бояд мепухтайда ама фақат айнаи мегирифтем айнаисле мегирифтем ира намепазӣ ирам хмелга ҷуш қати чӣ мекунӣ камтар да руша бор мекунӣ 3-4 дақиқа худуш уже тайёр мешавад ана иноро ё шир қати мепухтай ё ов қати ана минамуд дорам ман бошум айнаи намуд мегирифтам мегирифтам ай тамбали ам истода озим агарам бо аич гирам
باز میبینیم چی خیلی یک نمودش بوده ایش neki risovая каша, первая каша. Исма. тамошобино зелен да ҳами саховат рехтагар амунали неки ай ҳами ашан мегирам я сомон 35 лира ма иҷа фақат сирош мақулайман ай барои питса кадан а барои суп не хеле президент рамнали мегай на деҳа тамошобине бине мантуи хонагӣ 6 донаш 8 сомонӣ тайёрак рамнали мехой бегайда манту 8 донаш 8 сом чида мантуи хонага ина бо пачкач қати манту блинчик и хеле нағзам бина дуруст чиз дошкараму исфандиёро сар шапас кардем тамоман дига хешта исфандиё ҳоли қабр омадай бо мош шараф привет привет буго привет ё халидон ҳастам мо акиочам тари ов мехӯрем акиочам акио қатӣ гуфта наметавонад ин ҳарфи қе гуфта наметавонад қе бугӯ қатӣ бугӯ қумри бугӯ бофр омадем кормгирӣ нигоҳ куне пишакчора иқақсуаё хоначашина и пишак и гиря кадай инашабине сип сиёҳа ина кашлёк маги ига чумчукчо ҳама июда якум этаж уя хоначаша бине акбо якум этажи ашан нена бардорш а инҷода медони че шараф не хали ужастик хамелеон ахаридианде мои чои сиёҳ ира бинечка калонан ай момайда чака сиёҳа ки мо калонаша энаи хали хушбуда мо хали надорем мо айнавай сиёҳако дорему бо ами сиёҳакоро дига намуча кабитако савзако дорем рафтем акиспан будавен бо тантана меброем